Танзимоти таркиби ҷадвал дар Microsoft Word. Тугмачаи рости мушакро ба дилхоҳ катакчаи ҷадвал пахш менамоем. Дар рӯйхати пайдошуда ба болои свойства таблице пахш менамоем. инҷо мо метавонем дарозии ҷадвалро интихоб намоем. барои мисол дарозии ҷадвалро 10 сантиметр интихоб менамоем. хатчаи ишоратиро ба қисми ширина мегузорем ва инҷо рақами дилхоҳро мегузорем. масалан 10 сантиметр. дарозии ҷадвалро интихоб намудем. агар мо ҷадвалро ҷобаҷо гузоштанӣ бошем, фарз мекунем дар мобайн. аз қисми выравнивание тугмачаи подсентрро пахш менамоем. тугмачаи океро пахш менамоем. дар натиҷа ҷадвали мо дарозии 10 сантиметрро гирифт ва дар қисми байни ҳуҷҷат ҷойгир гашт. ҷадвалро ороиш медиҳем. боз равзанаи свойства таблицаро мекушоем ва тугмачаи граници заливкаро пахш менамоем. аз инҷо ба қисми сетка мегзарем ва инҷо намуди хатро интихоб менамоем. аз қисми свет ранги онро интихоб менамоем ва аз қисми ширина метавонем ғафсию борикии хати сарҳадро интихоб намоем ва тугмачаи океро пахш менамоем. бори дигар тугмачаи океро пахш менамоем. ҳамин тавр мо сарҳади ҷадваламонро бо хати дигар ороиш додем. бо ҳамин шумо интихоб намудани дарозии ҷадвал, ҷобаҷогузории он ва дигар намудани сарҳади онро омӯхтед. бо ҳамин дарси навбатии мо итмом ёфт.